салом дӯстони азиз, мехоҳам дар навори имрӯза барои шумо омода намудани як самбусаи бомаззаро пешниҳод карда бошам. Чӣ тавре дидед? Барои зуволааш 500 грамм орд, 400 грамм сливичное масло, 200 мл кефир, як қути сметана, як қошиқча намак, як қошиқча сода лозим аст. Анамин гуна тестаи мулоимешро мемонем 10 дақиқа дам гирад. Барои начинкаш бошад дӯстони азиз, гӯшти мурғи лаҳм, картошка, помидор, пиёз, кабудӣ, намак, мурч ва ҳар приправае ки шумо маъқул доред метавонед истифода баред. Ва дӯстони азиз, ногуфта намонам ки тестае ки гирифтем ӯ яъне ду намуди рецептро дар якта истифода бурдам, ба ҳамин хотир калон аст. Ба ду қисм ҷудо мекунам тестаро ва бозам ба анам хел гуна зуволачаҳо яъне тақсим мекунем ва анамин гуна каме ҳам бошад ба шакли дарозрӯя, гирдашакл неу камтарак дарозрӯя яъне тунук карда анам хел начинкаҳошам мемонем дӯстони азиз ва аҳамияту диққат диҳед ба шакли печонданаш яъне чӣ гуна мепечонам. Анамин гуна дар аввал як каме ба пирашки монанд аст мепечонем, баъд бо чӯбчаи зубочистка яъне анамин гуна маҳкам карда мегирем ва дар болояш зардии тухмро бо каме шир ҳамроҳ карда анамин гуна мемолем ва бозам барои зебо шуданаш кунҷит мепӯшам. Мемонем дар ҳарорати 180 градус ба муддати 35-40 дақиқа омода мешавад. Бо иштиё бошед дӯстони азиз, наворҳои кӯтоҳи моро ҳамроҳӣ намоед.